ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз Шахру Нохияхои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад ки мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро падлиста кунед. Дар имо ба сабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар ноҳияи вахш гуфтагӣ ҳастад. ҷамоати шаҳраки Кирфисе деҳаи Қизилои лаби дарёи вахшда қарор дорад. хоб, маҳсулоти заминашон 15 сотиқ замин ҳастад ки 3 дархона, 1 та калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дегдорхона, аловхона, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур ва навесам ҳастад. Дӯстон, ки бозам 10 сотиқи дига замин адел надорад ки дар оҷа клубник кардага ки яксола клубник шава қатишон метиҳем, яъне ки 15 сотиқ дар инҷа бо 10 сотиқ дига, яъне ки замини бо аделна ҳаста қатишон метиҳем. бо вайша қатишон мефаҳмон натура. бояд як гови калон, як қатъи гусалаш, бояд як қатъи буқача, инашам қатиш метиҳем мега. дар ҳамин хона мега комплект мега ҳамаша фурӯхта мешавад ки бо нархи арзон мега ҳама оилави Россия мере мега соҳибшон ки гов, гусала, буқача ҳамаша қатиш метиҳам. дар инҷа обсед бе проблем бо нархи 170 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба кадоми шумо агар ҳамахи хонаи арзон қатъи ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад ки бозам арзон мекунанд, яъне ки рақамошон аста имо, WhatsApp ҳамаш пайваст дорад. метавонед ки дар ҳамин рақамошон занг нависед, бештар маълумотша гирен. обши 170 000 сомонӣ мегад. бозам савдо мешавад ки яъне ки қариб хела замин 25 сотиқ замин, боз замини клубник яксола яъне ки ҳосилаш кати гов, гусала, буқача ҳамаш кати обши метиҳем мега. марҳамат, хайбо дига маълумотша аз рақамои поёмда гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бардони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои гипразем гуфтагӣ аст, пеши бозори деҳқон. духонага квартира аст ки дар сеюм ошина қарор дорад. 45 квадрати метре ки обсвет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, адел аст ки ванна, ремонти замонавӣ. хона мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. обсветшам аст, пеши бозора мега. нархш мега бо нархи арзон када мефурӯша мега 288 000 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад ки духонага квартира 45 квадрати метре. бардони азиз ки гипразе пеши бозори деҳқон. ба кадоми шумо агар квартира лозим аст, марҳамат рақамошон дар поёни видео аст. метавонед ки занг зад бештар маълумотша аз рақамои поёмда гирем. шумо агар хел мошини фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама дошта бошед, метавонед ки маълумоти пурраша қатъи суратҳои оригинал дар номерои имо ватсап роя кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда реклама менамоем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотро мондан гиред ва силкаи видеонавори моро падиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи калон гуфтагӣ аст, болои посёлкаи Зафариобод. Зафариобод ҳамахи маълумот аст. дӯстони азиз, хаз кадомитон агар ки нафаҳмидед дар рақамошон занг зад бештар маълумотша мегирем. хоб, маҳсулоти заминашон 6 сотиқ замин аст ки гирдаш мега дарахтони мевадиҳанда, обсветчам таъмин аст мега. замини барои хона кардан мега ҷош 100% гирдчам маҳкам кардагиянд. дар инҷа уже одамо полни худ мега зиндагӣ дорад мега. ҷои нағз аст, барои хона кардан мувофиқ ва тайёр аст. бо нархи 70 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мега савдо муомила ҳамаш мега мешавад. ҳуҷҷатҳои замин мега қоидавӣ тайёр карда омода карда мега соҳибшон. 70 000 сомония ки боз мега муомила мекунем. ба кадоми шумо лозим аст, марҳамат дига маълумотша метавонед аз ҳамин рақамошон гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. бардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст. соҳибшон 1 минут роҳ мега то бозори деҳқона гуфтагӣ аст. яъне ки гипразем да мега наздики бозори деҳқон. хайбо аниқ када мегирем. якхонага квартира аст ки дар дуюм ошина қарор дорад. 30 квадрати метре ки обсвет дорад.
ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом шам отдельни ҳаста, яъне ки откритии лестница ки трезаҳои пластикӣ нав новостройка дома ки уже тайёр ва омода барои зиндагӣ кардан. 188 000 сомония ки бозам савдо мекунем мегӯяд соҳибшон дар назди квартира муомила дорад бардорон. ба кадоми шумо агар намехоҳед квартира яъне ки лозим аст арзонтара бардорон метавонед ки дар рақамҳои поёнбуда занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби квартира гирен. шумо агар квартираи фурӯшӣ, замин, хонаи тайёр ёки мошин, магазин, помещения чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, метавонед ки маълумотои пурраша қатъи суратҳои оригиналаш дар номери имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мепартоем. дӯстони азиз, фақат лайкотона мондан гиред ва ссилкаи видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги астаибардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои гипразен гуфтагӣ аст, райони гулпарвар. амихел маълумот аст. ба кадоми шумо агар ки фаҳмо набошад, хай бо як бор дига аниқ қадам мегирем. заминаш мега 23 сотик замин аст ки замини деҳқонида мега замини барои хона кардан мешавад. мега дар инҷа хоҳем бизнеса ёки ягон мисол ягон чизи барои коридана ягон дарахтҳо мегӯ мевагия ёки хона кадам метавонем мега соҳибшон. нархаш 70 000 сомония мегад. хай бо гап мезанем дӯстони азиз ки яъне ки ҳамаш мега шартнома яъне ки бо дигаша ба телефон мега мефаҳмонам. хай бо аниқ қадам мегирем. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% замини обияй ҷои беҳтарина мегад соҳибшон. дӯстоне ки аз ан территория бисёр замин сироғ мекунанд, нашон ба шумо вариантҳои хуб аст. хай бо аниқ қада дар видеои номерҳои поёмда аниқ қада гирем. квартираи фурӯши навбатии астаибардорон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. инам дар наздикии сирки давлатӣ гуфтагӣ аст, пеши мактаби 51. хай бо аниқ қадам мегирен. якхонага квартирае ки неки мега духонагаш кадагем дар 4 ошина қарор дорад. 46 квадрати метре ки обсве дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, яъне ки ремонти нормалия мега миёна эҳсос мегад 100%, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмир ва омода аст ки кухни гарнитур, яъне ки мебел, шифонер ҳамаш қоидави аст. инаша хай бо қатиқчон маслиҳати аниқ мекунем ки барои мо нагуфтиянд ки ҳамина қатиқчон метия наметия ягон чи гуфтагӣ нестанд. доми кирпични 4 ошина мегад соҳибшон. 46 квадрати метре ки дар 4 ошина қарор дорад. хоб бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад арзон ва муомила мекунем. 280 000 сомонӣ бародарон, яъне ки савдои хуб мекунем мега позитсияни обсвет дорад мега лаби роҳ дастай ҷои нағзае. хай бо дигар маълумот пураша аз рақамҳои поён буда гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, инам қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи вахш гуфтагӣ аст соҳибшон. айниқтар кадом кӯча маҳаллаша нагуфте, фақат ноҳияи вахш хай аму территорияи район шудае. хоб маҳсулоти заминашон 3 сотик замин аст ки 3 дархона, 1 так калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельни астае. рӯи ҳавли стяжка, дарахтони мевадиҳанда, обсвет пастияни гирди хона маҳкам, дегдонхона, аловхона отдельни аст ки хона бо ҳамаи шароитош, яъне ки муҳайё аст. дарахтони мевадиҳанда ҳам дорад, обам ҳастае. бо нархи 280 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки боз мегад муомила дорад. кадоме ки хона хар бошад аз ҳамин территория, аввал бинанд мега хона ремонти нав кардагӣ аст, баъд бо савдо ҳам мешавад. дӯстон, хай рақамҳошон дар поёни видео мондагӣ аст. ба кадоми шумо ҳамин хона маъқул аст, ягон маълумотш фаҳмо набошад, дар рақамҳои поёнбудашон занг занед, маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо гиред, марҳамат занг занед. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад инам дар шаҳри Душанбе дар пойтахт дар райони Сино 2 гуфтагӣ аст соҳибшон. испечак, яъне испечак 2 пеши масҷиди ҷумъахонии меҳкалон. амихел маълумот аст. якхонага квартира аст ки духонагаш кадем мегад соҳибшон. дар 5 ошина қарор ки 33 квадрати метр аст ки дар 5 ошинае. лифтам дорад мегад дӯстони азиз, хай бо аниқ қадам мегирен, яъне ки бинои 9 ошина аст ки такшуда магазин ҳамаи чизошам ҳастае. бо нархи арзон мегад мефурӯшад 280 000 сомония ки бозам савдо ва муомила мешавад. фақат шахсони харидор мегад занг занад мегад, яъне ки бо чизи чораш мефурӯшем ки ҳамаи шароитош муайяс кондитсионер, телевизор, яъне ки термис ҳамаш қоидави аст. ремонтам нормалия барои зиндагӣ кардан ҷои соза мегад соҳибшон. пеши масҷиди ҷумъахонии меҳкалон, яъне ки райони Сино 2 мешавад. дӯстон,
ягон маълумот агар фаҳмо набошад хас бо рақамошон мондагӣ аст марҳамат занг занед дигар маълумота гирем. Хонахои Фуруши назди ҳавлигии навбатӣ аз сарбардорон азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст сарбардорон. Хай райони Фирдавсӣ рост дигар беҳади бад калон аст, аниқтар нагуфтанд дар куҷо шай мумкин ки поёни корвона ягон ҷига шай. Хай бо аниқ қадам мегирем барое ки маълумоти аниқша ба шумо нагуфтям. заминашон 3 сотик замин аст ки ду дар хона кардагӣ тавра ки якта калидорам дорад, обсвет ҳаст, ошхона, ҳоҷатхона ҳамоншам отдельно аст, ремонти средния мегӯяд соҳибшон хонаи замин аст. бо нархи 200,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомилат дорад мегӯяд соҳибаш дар назди хона дӯстон. ва кадоми шумо агарам хел хонаи заминӣ аз шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ гуфтагӣ аст маъқул бошад, як бор занг зада аз худашон аниқ қадам мегирем. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиши фақат лайкотона мондан гиред ва видеонавори моро дар ин ватсаптон поделиса кунед, яъне ки то охираш тамошо кардан гиред. агар шумо хел хонаи фурӯшӣ дошта бошед роҳӣ кунед, рекламада мемонед. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон дар Душанбе аст ки тарафҳои 91 микрорайон гуфтагӣ аст, рӯпарӯи супермаркети Арбат гуфтагӣ аст соҳибшон. 91 микрорайон рӯпарӯи супермаркети Арбат якхонага квартира аст ки дар якум ошуна аст, 30 квадрати метр ки доми 4 ошунаи кирпичина мегӯяд соҳибшон, 30 квадрати метр аст. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельно аст, балкон мега надорад, отопление ҳаст, яъне ки ремонти хона нормали барои зиндагӣ кардан мегӯяд мешавад, ҳамаш қоидави ҳамаи шароитҳои зиндагиш мега ҳаст. бо нархи 265,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки мегӯяд бозам савдо ва муомилаш дар назди квартира мегӯяд срочно сум дар кора. ва кадоми шумо дӯстон ҳамон хеле квартираи арзон ки агар нарх навошон мувофиқ бошад, агар шумо харидани бошед рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед дар ҳамин рақамҳои поёмда занг занед бештар маълумота гирем. фақат одамони харидор мегӯяд, яъне ки харидор бошад муомилаи хуб мекунем. хай бо дигар маълумота гиред марҳамат. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон гуфтагӣ аст, пеши пости гаи гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 5 ошуна қарор дорад, 55 квадрати метр ки обсвечам аст, ошхона, ҳоҷатхона отдельно аст, ремонти замонавӣ, яъне ки евро ремонти люкс кардагӣ мегӯяд соҳибшон. падарка мега, яъне ки расходаш мега бисёр шудагӣ, яъне ки бо нархи арзонтар кардан мефурӯшад мегӯяд соҳибшон. обсвет мега пастяни мебиёд мегӯяд, ҳамаш сади ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад, яъне ки шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ пеши корвон наздики пости гаи дӯстон. бо нархи 229,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам савдо ва муомилаш дар назди квартира ки як дона сурат доштиям амира ки партофтиян дӯстон. хай ба шумо ягон маълумот агар ки фаҳмо набошад рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед дигар маълумота гирем. 55 квадрати метр ки дар онуш калон аст. лайкотона мондан гиред ва силкаи видеонавори поделиса кунед дӯстони азиз. раҳмат барои дастгириётон. квартираи фурӯши навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бохтар дар пеши бозорчаи ТЭЦ гуфтагӣ аст, наздики супермаркети ёвар, мактаби Орионо, яъне ки Орионо ва наздики Садӣ гуфтагӣ аст. хай бо аниқ қадам мегирем. сехонага квартира аст ки дар 4 ошуна қарор дорад, 61 квадрати метр ки дар онуш калон мега сехонага, яъне ки дар 4 ошуна 61 квадрати метр бардорам. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, ҳамаш отдельно ремонти нағз беҳтарин дӯстон пеши бозорча наздики, яъне ки нихӣ ва яъне ки бозори ҳоҷишариф ҳам наздик аст дӯстон. хай кадоме ки медонад дута бозори фаровон вокзалам, яъне ки дур нест. бо нархи 275,000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам мегӯяд савдо ва муомила ки срочно мегӯяд сум дар кора, 275,000 сомонӣ бардорон. ва кадоми шумо гам квартира розим аст марҳамат дигар маълумота гиред. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.